Салом, дӯстони азиз, тамошобинони азиз, подписчикони муҳтарам. Боз ҳам хушомадед ба канали оилавии мо. Умедвор ҳастем, ки ҳамаи шумоҳо хуб ҳастем, тансиҳат ҳастем. Шукронаи Аллоҳ, мо ҳам хуб ҳастем, тансиҳат ҳастем. Дар ин ҷа мана влоги мо сар мешавад аз камтар чизи нохуш. Иншоллоҳ саршавиш камтарам хел, баъд охирашда иншоллоҳ бо чизҳои болаззату бо чизҳои нағз бигем. Ман аз дар иҷа мебинед ма айтризаи хона сёмка кардистам. Дар иҷа чӣ гап шуд? Шитагӣ будем саҳари рӯз соат 6 саҳар. Акун ман нав кӯдакҳоро хезондиста будам, чойпоёшон нахӯранд, барои садик равем. Дар иҷа бошам хеле як овози баланд баромад. Давида нигоҳ кунем, мошино задан, авария шуд. Намехел дӯстони азиз, дар иҷа мана чӣ хеле ки мебинем мошино беҳад бисёр гузаштастиянд. 1-2 сол пеш иҷа тамоман мошин кам мегузашт. Ҳозир бовар кунед, на шишта мешавад дар ин хона, на хо рафта мешавад. Ай овози мошини бисёра. Намехел дӯстони азиз, ҳозир боша мо бадтар кӯдакҳоро бурдем хай садик дамондем, ҷобаҷо кардему. Дукаса мана кати шавҳарам як спортмастер омадем ва хостем ам хеле чизҳоро тамошо кунад шавҳарам барои худаш, барои мисал бачаи калоним гантел гирифтаниянд, барои машқу исӯсу вай карданиянд. Барои ҳамо хостанд ки ҳамин хел чизҳои спортивниро бинем ку чӣ хелану. Баъд хулас хай ҳамин хел тамошо карданиянд, мақсад харидорӣ карданием.
азиз, даиҷа ма картошка ва бургӯшт тайёр карданем. Мада дар кор мешава майонез. Ҳозир ма боша майонез тайёр кардистам. Чӣ хел тайёр карданша ма бо пештарам нишон додагиам. Дар видеои пештарам ҳамаш ҳаста. Иҷа дар мана бо як бори дига нишон додистам. Дар иҷа меравад 300 мл равған, як дона тухм, ним чайни ложка шакар, ним чайни ложка намак, якта столовая ложка соки лимон ёки уксусам мешава, уксуси 0%. Баъд ним чайни ложка горчица. Ҳамаша намхез бивад мекунем. Дӯстони азиз, мана дар иҷа картошка тайёр кардистам. Картошкара намехе гирд тунук майдаш мекунем. Бисёрам осонай тайёр карданаш ва бисёр ҳам бомаззаай. Ихел картошкара ин намуда ма дар ҷои корум тайёр мекардам. Рӯзҳо бисёр нағз мебинанд, бисёр мегирифтанд ҳамин картошка. номи ин таом картошка гратен мебошад. намехел намакш кардаму баъд корица намехе илова мекунем. хушроак аралаш карда пухта мегирем. Таиҷа боша аллакай картошкаи мо тайёр шуда. Амқай ки масалан мебурорем ай духовкаю бодам хе хушроак як бор аралаш карда ва дар болош 150 грамм сир мепошем. сири тёрка кардагӣ ва обратно духовкада мемонем то сурх шудан шавад.